توجیکستان کشوری کوههای سربسما، آبهای مصفا، سرزمین آفتابی، زادگاه ابرمردان تاریخ، مرکز فرهنگ‌ها، صنعت والا و برگزاری چهاربینی‌های سطح بین الملل. کشور است افسانوی در دامان کوههای استوار و طبیعت ناتکرار دیدنی. سلام بینندگان گرامی، صبح نکهتبار و زیبای تیرماهی وطن عزیزمان برایتان مبارک و فرخنده باشد. بازم در همین وقت و ساعتها در آغوش وطن نازنین برنامه صبحگاهی صفای سحر است مهمان خاندان شما. برای هر یک شما در این صبح نکوی وطن کامیابی، موفقیت و البته در روزگارتان خوشی و خرسندی را آرزومندیم. تماشابینان عزیز، با چند لحظه از فراغت اینجا برنامه صبحگاهی صفای سحر را آغاز می‌نماییم. ای شراری آرزوی من وطن، ای بهاری خوشنموی من وطن، صد تراوت میرسد از خاکی تو، ای دیاری تازه روی من وطن، ای شراری آرزوی من وطن. چشمه های دل ربایی تو خوش است، چون بلوری آرزوها دل کش است، ای وطن دامانی مهری پاکی تو، مثل دامانی فرشته بغش است، ای وطن دامانی مهری پاکی تو، مثل دامانی فرشته بغش است، ای شراری آرزوی من وطن، ای بهاری خوشنموی من وطن، صد تراوت میرسد از خاکی تو، ای دیاری تازه روی من وطن، ای شراری آرزوی من وطن. لفظی پاکی مردمت سازی من است، بهترین سرچشمه رازی من است، خنده دارد بخت در آغوش تو، بختی تو شهبالی پروازی من است، خنده دارد بخت در آغوش تو، بختی تو شهبالی پروازی من است، ای شراری آرزوی من وطن، ای بهاری خوشنموی من وطن، صد تراوت میرسد از خاکی تو، ای دیاری تازه روی من وطن، ای شراری آرزوی من وطن، ای شراری آرزوی من وطن، ای بهاری خوشنموی من وطن. ششم نوامبر از قبول گردیدن قانون اساسی کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان 28 سال پر می شود.
боиси фараҳмандӣ ва шодмонии ҳар яки мост ки маҳз ҳамасола 6 ноябр ҳамчун рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад. дар моддаи 1 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон чунин омадааст: ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона мебошад. шакли идораи ҷумҳурии Тоҷикистон президентӣ мебошад. Тоҷикистон давлати иҷтимоӣ буда барои ҳар як инсон шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро фароҳам меорад. бояд гуфт ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 6 ноябри соли 1994 қабул гардида 3 маротиба ба он ба тариқи райпурсии умумихалқӣ тағйироту иловаҳо ворид карда шуд. аз ҷумла дар солҳои 1999, 2003 ва 2016 ба тариқи райпурсии умумихалқӣ ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид карда шуд. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар миқёси кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дуюмин санади олии ҳуқуқӣ мебошад ки ба тариқи райпурсии умумихалқӣ қабул карда шудааст ва он аз тарафи мутахассисони сатҳи ҷаҳонӣ аз ҷумла мутахассисони Федератсияи Россия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва як қатор кишварҳои Аврупо баҳои баланд гирифта яке аз 5 конститутсияи беҳтарини Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо эътироф гардидааст. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 6 ноябри соли 1994 дар райпурсии умумихалқӣ қабул карда шудааст. 26 сентябри соли 1999, 22 июни соли 2003 ва 22 майи соли 2016 бо тариқи райпурсии умумихалқӣ ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид карда шуданд. тағйиру иловаҳо ба рушди минбаъдаи раванди демократикунонии ҳаёти ҷомеа, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва кафолати онҳо мусоидат мекунад. Конститутсияи кишвари мо дастоварди бузурги миллӣ ба ҳисоб меравад, чунки он дар давраҳои бениҳоят душвору баҳснок ва аз ҷониби тамоми мардуми Тоҷикистон баррасӣ гардидааст. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабули ин ҳуҷҷати муҳиму сарнавиштсозро яке аз дастовардҳои бузурги истиқлоли миллӣ арзёбӣ карда, ба он ҳамчун танзимкунандаи тамоми масъалаҳои ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоию фарҳангӣ баҳои баланд доданд. қабули Конститутсия дар таърихи навини кишвари мо аз ҷумлаи рӯйдодҳои муҳимтарини сиёсӣ мебошад ки арзиш ва аҳамияти он бо гузашти замон бештар мегардад. қобили қайд аст ки дар муддати 28 сол ҳамкориҳои мутақобилан судманди Тоҷикистон бо бисёр давлатҳои ҷаҳон, созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ, ташкилоту муассисаҳои ҷаҳонӣ ба роҳ монда шуданд ки самараи ҳамкориҳо хеле назаррас ва густурда мебошад. дар маҷмӯъ метавон гуфт ки дастовардҳои бузургтарини кишвари азизамон пас аз қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама барқарор намудани сулҳу суботи комил ва ваҳдати пойдори миллӣ, таъмини рушди устувори молиявиву иқтисодӣ, таҳкими бехатарии ҷомеа, болоравии ҳисси ватандӯстиву ватандорӣ дар миёни тамоми табақаҳои ҷомеаи Тоҷикистон аст ки ин ҳама маҳз бо шарофати сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат ва заҳмату кӯшишҳои мардуми соҳибмаърифату фарҳангдӯсти тоҷик муяссар гардидааст.
дар давоми рӯз ҳангоме ки инсон бисёртар кор мекунад ва қувваи бадани худро сарф менамояд, организми ӯ ғизои солимро металабад. бале бинандагони гиромӣ, бо ивазшавии фаслҳои сол низ талаботи организми мо ба моддаҳои фоидаовар зиёд мегардад. аз ин рӯ волидонро лозим меояд ки барои фарзандони худ дар ин мавсим, махсусан ҳоло ки ҳаво рӯ ба сардӣ оварда истодааст, бештар хӯрокҳои серғизо омода намоянд. Яке хислати бонувон ин аст ки онҳо ҳар лаҳза кӯшиш менамоянд барои аҳли хонавода хӯрокҳои лазизро бипазанд. хуб бонувони азиз, агар мехоҳед сирри хӯрокҳои лазизро омӯзед, пас ин бахшро тамошо намоед. субҳатон бахайр дӯстони азиз, ин навбат бароятон тарзи омоданамоии чунин кулчақандро барои субҳона нишон медиҳем. сараввал даруни зарф 1 то тухм, 3 қошуқ шакар, 1 қошуқ намак андохта бо рӯи миксер лад мезанем. бояд маҳлул то андозае омехта гардад ки рӯи он ҳубобчаҳо пайдо шаванд. баъдан дарунаш 4 қошуқ равғани растанӣ андохта омехта менамоем. даруни 400 грамм орд, 2 қошуқ маводи колкунанда андохта онро аз элак пурра мегузаронем ва маҳлулро сараввал бо қошуқ, баъдан бо даст ба шакли хамир медарорем. хамири омодагаштаро ба шакли дилхоҳ тақсим намуда ба муддати 20 дақиқа даруни тафтон мепазем. кулчақандҳо омода гаштанд. бо иштиҳои том кӯдакон хело зирак, кунҷкоб ва нозук мебошанд. олимон муайян карданд ки кӯдаки синни 3 сола дошта дар як рӯз тақрибан 400 суол медиҳад. бале дуруст қайд кардӣ. ва бинандагони гиромӣ, барои интихоби дурусти бозича, рахти хоб, умуман ашёҳое ки кӯдакон истифода мебаранд, бояд аҳамияти ҷиддӣ диҳем, чунки он метавонад ба хислату рафтори кӯдакону наврасон дар айёми хурдсолиашон аллакай таъсиргузор бошад. саҳифаи навбатии барномаро барои интихоби дурусти бозичаҳо ва муносибат бо кӯдакон ҳамкорамон Дилноза Одинаева омода кардааст. барои кӯдак мушоҳида намудани акси худ ва акси волидайн дар оина шавқовар аст. ин ҳолат барояш мисли бозӣ мешавад. волидайн бояд ҳангоми бозӣ ва шинохти ашё барои инкишофи ҳиссҳои панҷгонаи кӯдак мусоидат намояд. бигзор кӯдак ба ҳар чизе ки барояш хатаре ташкил намедиҳад ламс кунад, бӯяшро гираду садояшро шунавад. ҳамин тавр ӯ оламро аз наздик шинохта доир ба кайфияти он маълумоти бештар пайдо мекунад. дар баробари ин баъд аз шиносшавӣ ба ашё волидайн ҳатман аз кӯдак суол мекунанд ки ин чӣ асту доир ба шаклу кайфияти он чӣ назар дорад. навзод аз рӯзҳои аввали ҳаёташ барои шинохти муҳит, тариқи ламс кардан, маззаи онро чашидан, ҳар чизе таги дасташ ояд бо завқ меомӯзад. аз ин рӯ ба дасташ зарфу бозичаҳои пластикӣ, чӯбину матоӣ ва ғайра
ашёе барои саломатиаш безарарро диҳед. Бигзор моторикаи ҷисмонии кӯдак тариқи ламсу чашидан инкишоф ёбад. дар баробари ин мушакҳои дасту панҷааш низ ба кор даромада, ҳарчи бештару тезтар ба кор даромада, ҳарчи тезтару беҳтар онҳоро идора карданро меомӯзад. ҳамчунин ҳангоми суҳбат бо ӯ бо садои нарму латиф хитоб карда, ҳамроҳаш бо эътино бозӣ кунед. солҳои баъдӣ бошад ҳатман ҳамроҳи кӯдак китоб, афсонаҳои суратдорро варақ гардонида, барояш муҳтавои онро бо ишораи суратҳои дахлдор бихонед ва ҷое ки лозим аст бо ҳаракатҳои дасту пои кӯдак шаклу ҳаракатҳои гуногунро тақлид намоед. лозим бошад аз панҷаҳои нозукаш дошта ҳамроҳаш чапак занед, ки чунин ҳолат барои рушди равонии кӯдак таъсири мусбат мерасонад. ногуфта намонад ки нақши бозӣ ва бозича дар инкишофи эҳсосот, заковат, тахайюл, ҷисму мушакҳо, омӯзиши робитаҳои иҷтимоӣ ва пайдо кардани малакаҳои гуногун муҳим буда, аз он дида роҳи беҳтару муассиртаре барои рушди солимии кӯдак мавҷуд нест. аз ин рӯ ҳарчи бештар кӯдакро барои бозӣ кардан бо бозичаҳояш ва бахусус ҳамроҳи бародарону рафиқонаш ташвиқ намоед. бозиҳои компютериву мобилӣ кӯдакро ғайрифаъол карда, гузашта аз ин метавонад барои инкишофи солими мушакҳову устухонҳояш монеа эҷод кунад. волидайни оқилу ориф худ нағз дарк мекунанд, ки бозиҳои гуногун ва ранга барои фарзандон имкони инкишоф додани малакаи таҳқиқу тадқиқ карда тавонистанро медиҳад. бахусус бозиҳое ки бинобар афсонаҳои ҳамроҳ хондааш ва баъдан кӯдак дар нақши қаҳрамон даромада онро бозӣ мекунад, ӯро нисбат ба кӯдакони аксари вақташонро дар олами рақамӣ мегузаронида закитару ҳушёртар месозад. бозӣ худ манбаи қувват аст, зеро кӯдак дар он олами хаёлиашро ҳақиқӣ гардонида метавонад. дар ҳар як инсон ҳисси кунҷкобӣ дида мешавад. инсоният пайваста мехоҳад ки аз далелҳои ҷолиби дар рӯи ҷаҳон рухдода бохабар шавад. бале бинандагони гиромӣ, мо маълумотҳои ҷолибро аз сомонаҳо ва ё аз китобҳои гуногун дастрас мекунем ва гулчини онро пешниҳоди шумо мегардонем дар саҳифаи барнома бо номи далелҳои ҷолиб. хуб, агар мехоҳед аз далелҳои ҷолиб бархурдор гардед, пас марҳамат ин бахшро тамошо намоед. салом бинандагони азиз, имрӯз мехоҳем ба шумо далелҳои ҷолиби худро пешниҳод намоем. бо мо буданро фаромӯш насозед. оё медонед, одамони қадбаландтарин дар Нидерландия зиндагӣ мекунанд? дар Австралия назар ба одамон дида кенгуруҳо 2 баробар зиёданд. оё медонед, кӯдакони то 4 моҳа маззаи шӯриро ҳис намекунанд? оё медонед, якумин телефоне ки ихтироъ шуда буд, танҳо барои 20 дақиқа қувваи кор карданро дошту халос. оё медонед, Науру ягона давлатест ки пойтахт надорад. оё медонед, ранги сурх ҳисси гуруснагиро зиёд мекунад. таҳқиқотҳо нишон медиҳанд, ки ҳамасола аз неш задани морҳои заҳрдор дида бисёр одамон аз неш задани занбурҳо мефавтанд.
оё медонед якумин китоби чопӣ дар ҷаҳон бо забони олмонӣ чоп шуда буд? ҳаёти ҷонварон барои мо инсонҳо хело ҷолибу шавқовар мебошад. аз ҳама муҳимаш ҳайвонҳое ки дар қаъри об зиндагӣ мекунанд. бояд қайд кард ки ҳайвонҳое ки дар қаъри об зиндагӣ мекунанд онҳо оксигени дар об ҳалшударо нафас мегиранд. дуруст гуфти Само, фикр мекунам бештари одамон камтар маълумот доранд дар бораи ҷонварони зериобӣ. ва бинандагони гиромӣ, агар барои шумо писанд аст омӯхтани ҳаёти ҷонварони зериобӣ, мо дар саҳифаи навбатии барнома, ки ном дорад ҳаёти ҷонварон, дар бораи як намуд ҷонвари калони зериобӣ, аниқтараш наҳанг, барои шумо маълумот медиҳем. хуб бинандагони гиромӣ, суханҳои дар боло зикр гардида пайгири ин мавзӯъст. биёед бо ҳам ин саҳифаро тамошо мекунем. субҳ ба хайр бинандагони гиромӣ. дар нашри навбатии ҳаёти ҷонварон ба шумо якчанд маълумотҳои ҷолиб дар бораи ҳайвони обӣ наҳанг маълумот хоҳем дод. наҳангҳо дар баҳрҳо ва уқёнусҳо зиндагӣ мекунанд. бисёр намуди наҳангҳо даранда мебошанд. узви ҳиссиёташон хеле хуб инкишоф ёфтааст. сохти бадани дарозрӯяи найзашакл, мушакҳои бо қуввати бадан, ба чобукона ва бо суръати баланд ҳаракат кардани онҳо имконият медиҳад. андозаи бадани онҳо хеле гуногун мебошад. намуди калонтарини наҳангҳо наҳанги китшакл ба шумор меравад, ки дарозиаш то 20 метр ва вазнаш то 14 тонна мебошад. онҳо ҳайвони муҳрадори баҳриро шикор мекунанд. тақрибан 20 оила ва 350 намуди наҳангҳо ба мо маълум мебошад. аҳамияти саноатӣ доранд. гӯшти онҳо чун хӯрок истифода бурда мешавад. инҳо буданд якчанд маълумот доир ба ҳайвони обӣ наҳанг. дигар бахшҳои барномаи Сафои саҳар идома доранд. бори дигар субҳатон ба хайр. ҳар рӯз кашф шудани технологияҳои навин диққати ҳар як инсонро ба худаш ҷалб месозад. бояд зикр кард, ки технологияҳои навин бо функсияҳои зиёди хеш метавонад кори ҳар як инсонро осон гардонад. бале, мо дар ҳаёти ҳаррӯзаи худ мушоҳида менамоем, ки ҳамарӯза олимон ба он талош доранд, ки чизи наверо рӯи кор биёранд ва онро албатта ба марази дид гузоранд. баъд аз оне ки он аз санҷиш ва озмоиш мегузарад, онро мавриди истифода қарор диҳанд. олимону мутахассисон низ бо як-ду ихтироъоти хеш қаноатманд нагардида, ҳар рӯз кӯшиш менамоянд барои мо инсонҳо технологияҳои гуногуну нафъоварро бисозанд. бале бинандагони гиромӣ, ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем, ки ҳамкорони мо дар бораи рӯи кор омадани кадом таҷҳизот барои мо шумо маълумот медиҳанд. тамошо мекунем. Kingston S18
ин нақлиёти ба қавле бемаҳдуд аз ҷониби ширкати бонуфузи амрикоӣ бо номи Кингсон ки номи худи навгонӣ низ ба шарафи ин ширкат гузошта шудааст, таҳия ва ихтироъ гардидааст. миёни коршиносон ва дигар ихтироъкорон навгони бештар бо номи унисикл маъмул аст. бояд қайд намуд ки навгонии мазкур ҳам ба дучарха ва ҳам ба мототсикл шабоҳат дорад. суръати ҳаракаташ то 50 км дар як соат буда, бо як маротиба ба пуррагӣ қувва гирифтанаш қодир аст масоҳати то 99 км-ро тай намояд. аз ҳама муҳимаш, чархи андозааш 18 дюйм буда, имкон медиҳад ки ҳангоми гузаштан аз ҷодаи мунфаршу ҳамвор ва роҳи нисбатан дурусту ноҳамвор мушкилӣ пеш наорад. платформае ки барои гузоштани пойҳо пешбинӣ гардидааст, хеле қулай ва бароҳат буда, васеъ арзёбӣ мегардад ва платформаи мазкур ба хуб нигоҳ доштани мувозинат ҳангоми ҳаракат мусоидат менамояд. пеш аз харидорӣ намудани ин ё он ҷиҳоз, нақлиёт ва дигар ашёҳои ба ин монанд, мо ба умқи андеша фурӯ меравем, ки онро чӣ гуна ва дар куҷо нигаҳдорӣ намоем, то ҷои зиёдро ишғол накунаду ба атрофиён монеаву халал пеш наорад. барои бартараф намудани ин мушкилоти ҷой дошта, лоиҳа бо номи Пойма, ки ба ихтироъкорони ҷопонӣ мутааллиқ аст, воситаи хубу хушоянд ба ҳисоб меравад. дар бозори ҷаҳонӣ низ рақобаташон шадид рафта истодааст. воситаи хуб ва ё бартарияти дигараш дар он аст, ки навгониро шумо метавонед дар шакли CD интихоб намоед. агар рафту шаклан ба шумо писанд наомад, метавонед бо маслиҳати лоиҳакаш ва ё дигар коршиносони соҳа онро ба таъби дил ва завқи баландихеш фармоиш бидиҳед. бояд қайд намоем, ки агар ба шумо дучарха ва ё мототсикли ҳаҷман калон писанд бошад, онро бе ягон мамнуияту мушкилӣ фармоиш бидиҳед. дар ҳолатҳои нолозим будан, қисмҳои навгониро аз ҳаво холӣ менамоеду дар як гӯшаи начандон васеъ ҷобаҷо гузорӣ. омода намудани навгонӣ барои гашту гузор ва сайру сайёҳат вақти зиёдро намегирад. суръати ниҳоии ҳаракати он 6 км дар як соатро ташкил медиҳад. ҳунар омӯз каз ҳунармандӣ дар кушоӣ кунӣ, на дар бандӣ. албатта ҳунар чизест ки ҳар як инсонро метавонад ки ба қуллаи муроди хеш бирасонад. беҳуда нагуфтанд барои як мард 40 ҳунар кам аст. воқеан ҳам дуруст аст, агар шахс дар ҷомеа соҳиби ҳунару мақом бошад, он метавонад дар зиндагӣ муваффақ гардад. шахсе ки ҳунар дорад ҳамеша дар ҷомеа воло мақом аст. бале бинандагони гиромӣ, агар шумо меписандед омӯхтани ҳунарҳои гуногунро, махсусан зебопараст ҳастед ва мехоҳед зебоӣ биёфаред, пас саҳифаи навбатии барномаи моро бо диққат тамошо намоед.
ҳамарӯза аҳли эҷоди муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон барон мекушанд ки баҳри ҳаводорону мухлисон ва бинандагон барномаҳои зиёду гуногунро омода созанд. бале бинандагони гиромӣ, имрӯз низ дар рӯйхати барномаҳои телевизиони Баҳористон беҳтарин барномаҳо ҷой дода шуданд. Инчунин тамошобинон метавонанд филмҳои тасвирию ҳунаригузоришу роликҳои гуногунро тариқи эфири мо тамошо намоянд. бо гузашти лаҳзаҳо вақтҳо инҷо мерасем ба анҷоми барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. анҷоми барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар оғози барномаҳои дигару навин дар давоми рӯз мебошад. ҳоло ки вазъи ҳаво зуд тағйир меёбад, худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. саломату саодатманд ва комёб бошед. То субҳи дигар, хайр.